акам ихтироз мебармад ку я бародар дорам ку номаш ҷоника ку ай хандара мекшад медони ганда приколистай о Сафарҷон чико кардӣ саломат хуба видео рафташ мекали ҷоникион синос акам ихтор шинос шад ҷони бародари ман радои адресаи хонатона бугу ҳозир ман мегум то ки ҷода зиндагӣ мекунӣ ара Сафар ягон программае намедонӣ ки ҳамин сумои да каламонае ку ҳамура через программа да карта перевод кунем несам хеле программа охира би кашелоки холира чӣ мешид ҳамин сумо да кашелок ба якдигара шошоқ мешидана таваллуд кардан мегирифтам хамаруса мегум теж мешид охир Сафарҷон аҳамият додагӣ ки дар ҳамин ҳаёт ҷояш мешавад қатъи ягон одам вомехӯрӣ мефаҳмӣ ки ту бояд тамоми умри худта бе ҳамин одам бигзаронӣ натури аҳамият додагӣ натури бародарҷон ку ҳамин рӯз дурост ку як гапи соз гуфтӣ як гапи рост гуфтӣ панои ҳар дод ба худо дадаи қатъи ҳамин ошно